فروخی نعمت. азана чӣ дар телефони қадар ва ғарчақар дорӣ? Тинҷӣ аст? тинҷӣ нест. сабрам лабрез шуд. охи ман дар ин хона хизматкор нестам. ман чиям дар ин хона? ба ман дигар чӣ ваъда дода будӣ? ҳаминам зиндагӣ аст. ман як рӯз дига дар ин ҷо зиндагӣ намекунам. меравам ба хонаи очаам. ту беҳуда саргардон нашав. ман медонистам ки ту чунин рӯзро мехоҳӣ. ман ба хонаам занг задам. ҳоли худашон меоям. ин хел бошад. модарам наомада ман меравам. шуд? оча? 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 ана ҳамон очае ки туро аз 11 солагият бепадар калон кард. садқаи меҳнатҳои ман шавӣ. ба беҳтарин мактабҳо мондам, беҳтарин либосро пӯшондам, беҳтарин хӯрокро хӯрондам, беҳтарин донишгоҳро хонондам. имрӯз сазои ман ҳамин аст? имрӯз сазои ман ҳамин аст? ту чӣ кам будӣ дар ин шавҳар дидӣ? чӣ кам будӣ дидӣ? ҳайфи ту, фаҳмидӣ? ман аз ту ин хел боварӣ надоштам. ҳайфи ту, фаҳмидӣ? орзу накун ки ту ба хонаи ман меравӣ. ин фикратро аз ин майнаи пӯчак бароварда парто. муриам дар хонаи шавҳарату хусур хуштоманам мемурӣ. дар хонаи ман барои ту ҷо нест. аз рӯзе ки аз остонаи хонаи ман арӯз шуда баромадӣ, ман аллакай пайи пои туро руфтам. фаҳмидӣ? дигар қадаматро ба хонаи ман намемонӣ. ба он шарт ки мемонӣ ки меҳмон мешавӣ. ним соат меҳмон мешавӣ, боз ба хонаат меоӣ. фаҳмидӣ? ҳайфи ту бар ин зан. модарони азиз, коре насозед ки боиси вайрон гардидани оилаи фарзанди худ гардед. зеро кӯчактарин хатогии шумо боис мешавад ки оилаҳо барҳам хӯранд. аз ин хотир фикре созед ки фардо наберадор мешавед ва ин набераи шумо наметавонад дар дари шумо ба воя расад. маҳз чунин хатогии модарҳо мешавад ки духтарҳо метавонанд ба зудӣ оилаи худро раҳо сохта аз паси бебахтӣ овора гарданд. пас тасаввур кунед ки агар ки номи бевагӣ ба шумо қобили қабул бошад, шароит мусоид биёред барои фарзанди худатон. вагарна на, хоҳиш насиҳат созед то ба қадри ҳамдигар дар зиндагӣ расанд. ман ба шумо тавсия метиҳам ки ҳамин акаи умедро барои гузаштан аз граница дастгирӣ намоед. зеро ҳамин ака сабабе мешавад ки кори мо низ пеш меравад. аз ин хотир аз шумо хоҳиш мекунам ҳамчун бародарвор ақаллан ҳамин ака ба нависед ва масъалаи аз сарҳад гузаштани худро ҳал кунед.